ва ғайр аз ин $1 миллион. якум саволе ки аз ҳама зиёд дода мешавад ин аст: дар ин ширкат чӣ қадар пул кор карда метавонед? дар ин ширкат шумо бо ду роҳ музд гирифта метавонед. якум ба тариқи баллҳо, дуюм ба тариқи унвон гирифтан, яъне звание гирифтан. биёед аввал дида мебароем ки баллро аз куҷо мегирем. дар ширкати атомӣ ҳамаи маҳсулот бо худ балл дорад. вақте ки мо яке аз онҳоро харид мекунем, балли ӯ дар кабинети шахсии мо сабт мешавад ва ҳеҷ гоҳ намесӯзад. барои мисол, ин набори шампун ва кондитсионер. баллаш кифоя аст ки мо корро оғоз кунем ва ҳар моҳ аз сари нав харид накунем. баъд аз ин, вақте ки аз зери гурӯҳи шумо низ харид мешавад ва балли лозима ҷамъ мешавад, шумо як маротиба музд мегиред $25. шумо метавонед ки ин муздро дар як ҳафта 7 маротиба гиред, яъне ҳар рӯз $25 кор кунед, яъне 250 сомон. агар хоҳед ки $25 не, балки $70 кор кунед, бояд балли шахсии худро 300 000 кунед. ин рафта мерасад то $1400, яъне шумо метавонед ки ҳар рӯз дар хона нишаста $1400 кор кунед. ин якум роҳи музд кор кардан буд дар ширкати атомӣ. дуюм роҳаш бошад ба тариқи звание гирифтан мебошад ки 7 звание аст дар ширкати атомӣ. якум звание мастер продаж ном дорад ки то $2000 кор мекунад. ҳамин хел рафта то империал мастер мерасад ки дар моҳ метавонед $50000 кор кунед. ширкати атомӣ ғайр аз музд барои коргаронаш туҳфаҳои бениҳоят гаронарзиш туҳфа мекунад. якум зина ки мастер продаж аст, ғайр аз музди худ шумо туҳфа мегиред хемахем, evening care ва skin care. бриллиантови мастер дуюм зина низ ин туҳфаҳоро мегирад ва ғайр аз ӯ ноутбук. шаронский роза низ туҳфа мегирад саёҳат барои 2 нафар ва премия $2000. стар мастер бошад туҳфа мегирад саёҳат барои 4 нафар тӯли 4 рӯз ва премия $10000. роял мастер туҳфа мегирад саёҳат барои 4 нафар тӯли 11 рӯз. инчунин арендаи мошини бизнес класс агар лозим набошад метавонед иваз кунед ва дар ҷояш мукофоти пулӣ гиред. ғайр аз ӯ карта мегирад дар дохилаш $2000 аст, боз $50000 премия. краун мастер мегирад туҳфа барои 4 нафар саёҳат ба кишварҳои гуногун тӯли 11 рӯз. инчунин ба ӯ туҳфа дода мешавад мошин ки нархаш $64000 аст, карта ки дар дохилаш $5000 аст ва ғайр аз ӯ $300000 туҳфа. охирон зина ин империал мастер мебошад ки ҳамаи мо барои ӯ кӯшиш мекунем. дар ин зина ба шумо дода мешавад туҳфа саёҳат барои 4 нафар тӯли 11 рӯз ба кишварҳои гуногун. инчунин мошин туҳфа карда мешавад бо ронандаи шахсӣ ва ассистенти шахсӣ. офиси бепул ки 165 метри квадратӣ аст, карта ки дар дохилаш $10000 аст фақат барои